Салом алейкум ёру дӯстон, муҳтарам маҳалли Сомониён, инчунин мардуми Сомониён, ки айни замон мо қарор дорем дар назди дукони акаи Файзуллоҳхӯҷа. Айни замон кор кардистанд вақти корҳои ободонӣ, ҳамин қубурҳои обҳои менӯшиданӣ тақрибан аз солҳои охири 80-ум боз ҳамин трубаҳо ҳасту хел баъзе ҷоҳом хел кафида рафсодасу ту ҳам ҷо обо вайрон, мардум барои об ҳар тараф ин тараф он тараф мерад. Мақсад айни замон наворгирӣ ман ба хотири чӣ? Ба хотири он аст ки мақсад шумо фаҳмед, ки ин ҳамин ҳолати трубаҳо ҳамин шудагӣ аст дар ҳар ҷоҳо, ки нагӯяд ки ҳа ин маҳалли Сомониён будааст. Барои чӣ навор мекунем? Барои он ки мақсад шумо донед, ки ҳамин хеле ҳолатҳо шудааст дар ҳамин трубаҳои ҳамин обҳои нӯшокӣ. Ҳамина таъмир кардан дар кор, не ки нав кардан дар кор, аз трубаҳои пластмассӣ кардан дар кор, трубаҳои пластмассин кардан дар кор. Ҳавай ба шароитотон нигоҳ карда бо агар мо дари хонаотон раванд, гӯянд ки ҳамин хел пул ҷамъ мекунем барои таъмири трубаҳоро нав кардан, бо не нагӯяд, чунки ҳамин хел ҳолатҳо шудааст, ки хело чӣ мегӯд, трубаҳо ва ҳолати ту гуфти русӣ ки авариони состояние. Дӯстон, баъди шумо ҳавоҳои зимистонӣ, кӯчаҳои пур аз обу лой. Мана ин Ғолибшоҳ, худо шумо шоҳиди ҳамин ҳолат ҳастед, а? Дидед трубаҳо чӣ хел шидан? Пага агар биёянд назди шумо барои ҳамин хел як дастгирӣ кунед гуфта, бо дастгирӣ кунед Ғолибшоҳ, фаҳмидаед? Ҳавоҳои боронӣ имсол ҳаво пас омадааст, хело боронӣ аст. Ҳавоҳои боронӣ чанд рӯз мешавад, ки борон хел рехта меистад ҳар рӯза ба ҳар рӯза. Худо шукр, боронирам як неъмат аст. اینه اون مهدی خواه که تیگره метод Ҳаётулло қатъиян факришки биёред, икиё Ҳабибулло ду факришки биёред, скотч биёред, скотч кунед. Вай чӣ бишава? Агар Ҳабибулло ин чӣ ба скотч ба камери Вилсон маҳкам кунӣ шава, ин ғалбер шуда. مرای هم فعلا چندین سال در چند سال شده این طرف ها؟ 40 سال بودم. گفتم که من بچه یاش بودم ده، اول مکتب پکتب نمی رفتم اینا رو. 88 88 مگه 88 همین این ما طالب مکتب ما 13 بودم بریم معلومه کش میرفتیم. این احمد بی اینو کش میرفتیم. این بالا این همه سال ما طالب ما 84 تومن کردم مکتب. اون سال ما بریم دو کش میرفتیم. ولی ترسان نبودن، یک ترسو. 82 سال شدن. مچا ما یادداشت دارم محمد ناصر که و قطی و دواز قطی میگم همین یور فقیر قطی میگرفت، اون میگرفتیم. همش پوش میشه. نیورمی؟ جو اوه بچه.